ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин Knockout TG қарор доред ва мо дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шита чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. ва пеш аз саршавии видеоролика ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ба инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷаҳони ММА-ро мо дар инстаграми худмон пешкаши шумо мекунем ва инчунин бо ҷанговарон баъзе рӯзҳо пахши мустақим ё прямои эфир мекунем. Ссилкаи инстаграм дар описанияи видео. аллакай ин ҳафта мо шуморо турнири UFC Vegas 42 интизор аст ки дар карди асосӣ Макс Холлоуэй бо Яир Родригес дар карди асосӣ муҳорибаи худро пешкаши мо шумо мекунанд ва дирӯз ҷанговарон аллакай дар Media Day иштирок карданд. Тамошои ин ҷангро ба ҳар яки шумо тавсия метам. ҳозир боша мегузарем ба хабари дигар. гуфтушунидҳо оиди муҳорибаи нави Ҳамзат Чимаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо як суръати баланд паҳн шуда истодааст. чӣ хеле ки ESPN хабар медиҳад, Масвидал ҷароҳат бардошт. дар бораи ҷароҳат маълумот дода намешавад. муҳориба бояд дар UFC 269 11 декабр баргузор мегардид. пас аз ин хабарҳо Ҳамзат Чимаев дар шабакаи иҷтимоии худ, махсусан дар твиттери худ, Леон Эдвардсро ба муҳориба даъват кард ва чунин нависонд: ба пеш бародар, мо инро мекунем. хотиррасон мекунем ки бори охир Ҳамзат Чимаев дар турнири UFC 267 ки дар Абу-Даби баргузор шуда буд, иштирок карда буд ва рақиби худро Ҷин Лианро дар раунди якум бо усули боғӣ кардан ба хоби ширин роӣ карда буд. пас аз ҷароҳат бардоштани хорхи Масвидал, Леон Эдвардс дар твиттери худ чунин нависонд: ноумед шудам, вале рости гап ман медонистам ки ин фиребгар ба ҳар ҳол намехост бо ман ҷанг кунад. ӯ танҳо як таваққуф дар роҳ барои камарбанд буд. мақсад ҳамоно боқӣ мемонад. ҳоло вақти бо оила гузарондан хеле муҳим аст. камару усман ба наздикӣ вомехӯрем. хотиррасон мекунем ки менеҷери Ҳамзат Чимаев барои ин муҳорибаро ташкил кардан аллакай бо ташкилоти UFC гуфтугӯ карда истодааст ва Ҳамзат гуфт ки омода аст барои ин муҳорибаро ташкил кардан. албатта дӯстон, интизори ба таври расмӣ эълон кардани ин муҳориба мешавем. ва дӯстон, дар зери ҳамин видео дар комментария нависен шумо ин муҳорибаро дидан мехостен ё не, ва ба фикри шумо агар ин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб мешавад, Ҳамзат Чимаев ё Леон Эдвардс? агар раваду президенти UFC Дана Вайт ин муҳорибаро барои мо шумо пешниҳод кунад, ман бо боварӣ зиёд гуфтам метавонам ки охири соли 2021 соли фаромӯшнашаванда барои мухлисони ММА мегардад. хуб дӯстон, ба шабакаи мо обуна шавен, то ки хабарҳои нави ҷаҳони ММА бехабар намонед. ман бо шумо паси видеои навбатӣ мешавам. то хабарҳои нав, хайр.